ислам махачев бо шикаст додани Чарлз Оливейра қаҳрамони UFC гардид. ду размкори шинохтаи сайёра Чарлз Оливейраи бразилӣ ва ислам махачеви рус дар UFC 280 барои ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ дар вазни сабук рақобат намуданд. рақобати ин размкорон дар Иттиҳод аренаи шаҳри Абу-Даби, Аморати Муттаҳидаи Араб баргузор гардид ва бо ғалабаи ислам махачев хотима ёфт. махачев дар раунди дуюми рақобат Оливейраро бо як зарбаи нишонрас ба нокаут ба замин афтонид ва дар ин фурсати муносиб бо усули буғӣ кардан Оливейраро мағлуб кард. бояд қайд намоем ки ислам махачев дуюмин размкори рус гардид ки дар вазни сабук унвони қаҳрамониро дар UFC ба даст оварад. ин унвон қаблан ба Ҳабиб Нурмагомедов тааллуқ дошт ки соли 2020 пас аз шикаст додани Ҷастин Геҷи корномаашро ба охир расонид. ислам махачев 31 сол дорад ва ӯ шогирди Абдулманаб Нурмагомедов, падари Ҳабиб Нурмагомедов аст. ислом ҳоло дар ҳисобаш 23 пирӯзӣ ва 1 бохт дорад. Оливейра аз соли 2010 дар UFC ҳунарнамоӣ мекунад ва моҳи декабри соли 2021 дар ин ташкилот соҳиби камарбанд гардид. Оливейра дар мубориза барои унвони қаҳрамонӣ Дастин Порье амрикоиро шикаст дод ва баъдан барои дифоъ кардани камарбанд Геҷиро ноком кард. рекорди касби Оливейраи 33 сола 33 ғалаба ва 9 бохт ба ҳисоб меравад.